ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони меҳрубон, худованд нигаҳбонтон боша. Бо қарор дорем метрои Люблино, Краснодарский 66 корпус 2 бо дар мошин бизнес конкурси мо бо сарфи ягне. дӯстони меҳрубон, имрӯз ду мошина, яка Toyota Camry сараковка, яка Optima Kia. хуб яташ номри Тоҷикистона ки утилизатсия ва ясола ҳуҷҷат соз карагия, ишам ака ҳама соз карагия ҳуҷҷат ясола. хуб оз дӯстони азиз, ман аяла амтанакшинамо нишон битим. дӯстони меҳрубон, ин мо ам Toyota Camry сараковка сар мекунем, 1 миллион 300 мега. хай номроша мақам кадагиян. бибинед дӯстони азиз ки ман нишон битим. Салон кожа, автомат, аммо моторш севним моторш севним дӯстони азиз. беҳад чот кайбада мошин бомба. ин рақамои 8808 ки дар рӯи экранан ҳамё аз ҳами Toyota-ан. Optimaша дигар хеле номер мемонам. Optimash дарош Optima дарош менависем иша. Дигар хеле ман деҳқонӣ нишон додам дӯстони азиз. бибинед. ин Toyota Camry сараковка, бародарони меҳрубон. шароитош хуб, состоянияш тинҷ, бо ин дута дудброяк меган глушитер дора. хулоса ки ҳама тарафа соза. ин Toyota хуб мегзарем ҳозир иншаллоҳ дар чи дар Kia Optima. ин Toyota иде 1 миллион 300 ягон сум кам намешава. ягон сум. фаҳмидӣ? хуб дӯстони, яъне ки ин бародар хушбошу мефурӯшаш. дагам 1 миллион 300 битанаш бигиранаш биравам. ин Toyota Camry сараковка 356 моторш. мегзарем дар Kia Optima. ин Kia Optima 2011. вай 2000 чанд бит иш? эт натаст. 2000 чандай 2008 ё не? яка 11 бигӯ 2009 2008 ҳам хеле дӯстони азиз. ана иш Kia Optima 2011, яъне ки иш чиай вагонай беҳад хубай. оз пробегшам нишон медиҳем. ҳар чуно оз пробега нишон медиҳем. ин ишам кожни салон. дӯстони азиз, ишам кожни салон. бибинед. ин ишам кожни салон. обогрев сидельник, зад период ҳамаш хуб. ин чунин дӯстони азиз. ин иша бибинед дӯстон. ҳарди мошини заводида. хуб, ин ишам бибинед Kia Optima. иша 1 миллион 1 миллион гуфтаст. 1 миллион гуфтаст соди якао? я 1 миллион гуфтаст соди. 1 миллион бо чақчақ мешава. и бибинед ҳамаи чи комплектансияш меган. баъд пробегша бибинед дӯстони азиз. пробегаш 700 ина бибинед кака. 78323 километр. объёмаш 2. объёмаш 2 дӯстони азиз. и чанд километр гаштагия Toyota? Toyota чанд километр гаштагия? чумо? натарсим, сиёка намекунам. хуб дӯстони азиз, Toyota Camry 2011 Optima, рақамо Тоҷикистон, ясола ҳуҷҷат карагӣ аст. соз метуне иншоаллоҳ 1 сол дар Россия сувориш кунӣ. хуб, алиш намешава, бартер намешава. фақат единствени дар бародар сум дар кора. дар Toyota Camry боша дӯстони азиз, алиш мешава ба ягон Lexus 570. хуб дӯстони азиз, метуне ки озмон пробеги иша бибинем. пробеги иша бибинем. и чанд ҳай? 283 бача бисёр гашта буда. 283 542. хуб дӯстони азиз, ина ҳарди мошино барои шумо. яташ рақами Тоҷикистон, яташ рақами Москва. хуб дӯстони, мошино дар фурӯш барои шумо ду рақам мондаги. яташ рост Kia Optima, ятайгаш ина Toyota Camry. барои кор шикош хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед, лайка кутуна бизанед. боз нагии бо иншоаллоҳ мошино ҳастанд. пагаига бо 5-6 мошини дига ҳам та қатор